Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хело буд дар канали ютуби мо Душанбе сити хонаҳои фурӯшӣ напартофта будем дӯстон. Имрӯз як доми баланд хонаҳои фурӯшӣ дорад дӯстон дар шаҳри Ҳисор. Хоб роҳи Душанбе, роҳи Ҳисор, он тарафаш роҳи Регар мешавад дӯстон, Харбуза. Як доми баланд, доми ноошиёна, сари роҳ дорад дӯстон. хоб якум ошиёнош ҳамаш магазин дорад дӯстон. Магазин чи аренда дода мешавад. Хона то ноҳум ошиёнара ҳамаш ба фурӯш аст. То охири видеоро тамошо кунед, маълумоти пурраша метиҳем дӯстон. нарх навоша гап мезанем. ина ростаки магазин медорем. И пеши дома, ай даруни дом медорем дӯстон. ина дӯстон и магазин ҷои дузандагӣ, иҷо ба аренда ҳам дода мешавад дӯстон, ба фурӯш ҳам ҳаст. хоҳен аренда, хоҳен харида. ҳама мошина баршда бо магазин ай дӯстон, ҳамаша сёмка мекунем, мебинем. дӯстони бари Доншай гуфтем ки ҷо магазин аст. ина роҳи Душанбе, сари роҳ дӯстон, пеши қариби ами калсавойдай ами здания, ҷое ки детски бозӣ мекардагӣ. ана ин дӯстон аз тарафи даруни бино се падез дорад дӯстон, аз 9 ошиёна иборат аст. подвалам дорад. хоб иҷа назди Харбуза гуфтем, мошинбозори ами Ҳисор стадион меган. дар як падез дӯстон 4 дар хона аст, 4 хона. якум ошиёное ки як хонагоҳ ҳамаш аз тарафи дарун нигоҳ мекунанд дӯстон, тризошон, ка 2 хонага, 3 хонагаш аз тарафи пеши хона ҳаст тризаш. боз як ҳаминҷаш медроем дӯстон, мебинем ҳамаш як намудани нақшош. хоб дӯстон, боз яке аз ошиёнае биромадем, панҷум ошиёна ки шкатур задаги, ҳамаш тайёрае. инҷо лифт ба рӯзҳои наздик мешинонанд дӯстон. тарафҳое ки як хонага аст, дута аз ин тараф ва аз он тараф, 2 хонага ва 3 хонага. ҳамаи ҳамин здания хеле нақшаш. се хонаго медорем дӯстон. се хонаго ҳамаш то 93 квадрат ай, 93 квадрат. тризои главниш ҳама задаги, даро шкатур кардаги ҳам хе месупоранд. симо ҳаст, об ҳаст, захираи обам дар здания ҳастай, свето красни линияи намебра. дом ба кирпичи сирх бардошта шудааст. як комната дӯстон 48 квадрат то 52 квадрат дорад. ай 48 квадрат то 52 квадрат, ду комната 80 квадрат то 70 квадрат, се комната 93 квадрат ай. отоплениям ҳастай, ҳамаш ҳаст. инаи ду комната. ина ҳоҷатхона, кухня, хона, ванна. ванна, дута душевой. ина хонаи дигар, балкон аз тарафи пеши хона
даруни подъезд аз пешихона. ду хонага дӯстон. хоб ҳамаи хона ҳами хел ӯ падъезош ҳам ранги ҳами нақшаш ҳам як дӯстон поло заминош ҳамаш кафелзадагӣ даро часпондагӣ дарош. нархҳои хонаҳо дӯстон ҳар намуд аст. боз нархи мефурӯем. як падъеза мебинем дӯстон. нархҳои хонаҳо якум то панҷума дигар нарх дӯстон, ай шашум то нӯҳума нархаш дигар квадраташ. бози ҳамаша маълумотша метиҳем нархҳошам. баъд номерои хонаро мемонем, занг мезанем. маълумоти пурра соҳиби хона худаш метиҳад. нашод магазинои такшон. гуфтем ки се хонага мешавад дӯстон. Не, ду хонага, як хонага, се хонага. ҳамаш як нақша, як намуд. уже бисёри хонаҳош фурӯхта шудагиа дӯстон. якум ошёна. ҷои муҳофиз светош навембра ҳама об даро ба чип. ина дӯстон хоб як комнаташ дӯстон 47 квадратш 180 000 сомон. ин аз шашум то нӯҳум аст дӯстон. ин нархи ман мегум аз шашум боло 47 квадраташ 180 000 сомон. 48 квадраташ 185 000 сомон. 52 квадраташ 200 000 сомон. 70 метри квадраташ 270 000 сомон. ин духонага мешавад. духонагаи дигараш 80 метри квадраташ 300 000 сомон. сехонага 93 квадрат 360 000 сомон. ин аз шашум боло дӯстон. то панҷума дӯстон як комнатага 47 квадраташ 214 000 сомон. 48 квадраташ 218 000 сомон. 52 квадраташ 236 000 сомон дӯстон. ду комнатага 70 квадрат 318 000 сомон. ду комната 80 метри квадрат 264 000 сомон. се комната 93 квадраташ 423 000 сомон дӯстон. ин аз якум то панҷум дӯстон. аз якум то панҷум нархаш дигар, аз шашум то нӯҳум дӯстон нархаш дигар. хоб ина дӯстон сари роҳ даст. детский садам гуфтем ки дора. здания баланд. подвалам дора. зданиёш гуфтем ки магазинош арендам дода мешавад, ба фурӯшам аст. хона уже як одамо зиндагӣ кардесанд дӯстон. площадка тоза, ҷои мошинмонӣ ҳама чи ҳаст. хоб номерои телефонам метиҳем барои тамос дӯстон. ҳамин номерода занг бизанен. маълумоти пуррара ҳамин бародар метиҳад дӯстон. 989 89 42 933 05 02 00. ҳамин бародарда занг мезанен. ватсапам дора. маълумоти пуррара метиҳад. нарахш трасса.
кирпичи сирф хатия гусендон. خب رحمتی کلان با دقتتون دوستان ابونه شوین لایک مونین کامنتر نویسین برای رکلام دوستان در نمره ادمین زنگ زنید حتما برای رکلام کمک میرسونیم. خب رحمتی کلان